Рафта омад бошад. Ҳамин гапҳои бисёр маъқул гап задам, ки мо мевахфем ҳамин суханҳои президенти шумо Пезишкӣ, ки соддӣ ода ва инсонфаҳмӣ гапҳои хуб гуфтанд. Ана давоми гапе ҳамин кас, ки оғои Пезишкиён роҳҳои кушост. Қаблан мо виза мегирифтем. Мана ман бевиза рафтам Эрон, омадам, шумо омадед, дарвозаҳои мо барои шумо боз шуд. Як ду калима узбекам гап занед. Лекин ман Мулло Зуҳур Тоҳирӣ қатъи аз соли 17 ман шинос ҳастам, бисёр қатъишон мегардам. Мулло Зуҳур Тоҳирӣ бисёр инсони ногиён, камтарин инсонҳо ҳастанд, ки ин хел одамо тарбия ёфтанд, илм ёфтанд, дигар дигар. Мана Бедил як шеър дорад, ҳамин шеъра, ҳамун ғазалашона ду мисраша мегӯм. Ин ҳамон дар ҳаёт татбиқ мекунад. Ҳамина мегӯяд, ки Бедил: нафас ҳардам аз қасри умр ғишт меканад, Бедил баҳри дарё баҳри вай кардани ин вайрона, таъмири ин вайрона бемор инчунин бояд. Ана ҳамин мардак аз саҳар боз вой чиз мекунад, таълим медиҳад, ки барои тандурустии худи мо ҳам эҷод мекунад, ҳам тарбия мекунад, ки инсонҳо тандуруст бошанд, саломат. Китоб навистанд, ин қадар кӯллаҳои боло рафтан аз ҳисоби меҳнат, заҳмат. Мо ифтихор мекунем, ки дар асри 21 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин хел мо аллома дорем. Мо фахр мекунем. Мо ҳам аз яке аз шогирдҳои, агар қабул кунад, шогирдҳои ҳамин кас. Қабул кардем. Саломат бошед.